ҷаноби Салимзода Муҳаммадҷон ба барномаи мо хуш омадед. ҳафтаи гузашта сафири Русия дар Тоҷикистон Игор Илякин Фролов изҳор дошт, ки сарбозон ва афсарони пойгоҳи 201-уми Русия низ барои бартарафсозии тармафароӣ мусоидат мекунанд. То куҷо ин воқеият дорад? Пойгоҳи 201-ум дивизияро мо танҳо барои ёфтани як ҷасад ҷалб кардем, яъне он асбобҳое ки ин сохтор доро ҳаст ва мо бояд пеш аз ҳама муайян мекардем, ки ҳамин тарма худи ҳамон автомашинаро ба куҷо интиқол додааст ва бо ҳамин мақсад мо онро ҷалб кардем, ки тезтар ҳамон ҷасадро ёбем ва то ҳол мо дарёфт накардем. вале барои тоза кардани роҳ аз тарма онҳо ширкат накарданд? Не, ширкат накарданд. Танҳо фақат барои ёфтани як ҷасад. ҳафтаи пеш бархе аз сокинони ноҳияи Айнӣ шикоят доштанд, ки маъмурони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда барои интиқоли ҷасад ба онҳо кӯмак накарданд. Рӯзи 17 феврал зиёда аз 35 тарма фаромад ва ман маълумот гирифтам, ки дар километри 72 зиёда аз 60 нафар шаҳрвандон байни ду тарма қарор доранд ва фавран ба ҷои ҳодиса сафарбар шудам. Шахсан худам 4 шабонарӯз бо 67 нафар ҳамон мусофирон, ки дар иҳотаи тарма боқӣ монда буданд, якҷоя қарор доштам. Ман инро инкор намекунам, ба хотири он ки рӯзи охирин, рӯзи 20 барои кофтани як ҷасад ман ба кормандони худ, ба наҷотдиҳандаҳо супориш додам, ки пеш аз ҳама мо бояд охирин 17 нафаре ки дар иҳотаи ҳамин тарма буд, пиёда бояд ба ҷои бехавф гузаронем. Баъдан мо кӯмаки худро мерасонем. Дигар аз тарафи наҷотдиҳандаҳо то имрӯз 11 ҷасад бароварда шудааст. Лекин ҳамон рӯз мо вазифаи худро ҳисоб мекунам, ки иҷро кардем, барои он ки аз ҳамин 67 нафаре ки дар иҳота буданд, ягон кас нафавтид, ҳама сиҳат саломат ба ҷои бехавф гузаронда шуд. рафиқ полковник, лутфан мегуфтед, мо иттилоъ дорем, ки як корманди кумитаи ҳолатҳои фавқулодда низ бедарак шудааст. ин рост аст? Рӯзи 17 феврал корманди мо ҳангоми расондани кӯмак барои аз таги тарма баровардани як автомашина иштирок намуда буд ва такроран рӯзи 18 соати 3:25 шаб, вақте ки тарма мефурод, 4 нафарро тарма ба поён мефарорад ва хушбахтона саҳари рӯзи 18 соати 8 саҳар мо корманди худро дарёфт кардем ва рӯзи 20 ба ноҳияи Айнӣ ба беморхона интиқол кардем. ҳозир айни ҳол саломатиаш хуб аст, ягон хавф надорад ва он нафарое ки вай кӯшиши кӯмак кардан дошт, онҳо зери тарма монданд. Аз ин 3 нафар то имрӯз мо 2 нафарашонро дарёфт кардем, як нафарашон ҳозир боқӣ мондааст. яъне он корманди шумо аст ё на? Корманди мо наҷотдиҳандаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда аст ва ҳозир саломатиш нағз.